салом дӯстон, шаби гузашта чанд рақобати ҷолиб баргузор шуданд ва дар онҳо чандин воқеиёт рух доданд. Шармандагии Барселона, вале онҳо қаҳрамонанд, ба ин ҳақ доранд гуфтанӣ бошед. Шумо аксари мухлисони Барса инро қабул карда наметавонанд. Чемпион шудаву ду бор пайҳам мағлуб шудан ба шаъну шараф зебанда нест. дирӯз Роналдо барои Ал-Наср голи ғалабаовар зад. ин дар пасманзари овозҳои зиёде буд ки гӯё Криш шартномаи худро бо дастаи Саудӣ қатъ мекунад. ин ҳамаро пурратар дар давоми 6-7 дақиқа ба шумо шарҳ медиҳем. лайки қиматбои худро гузошта бошед, пас сар мекунем. Дӯстон, топ-5 чемпионатҳои Аврупо ба тамошавии мавсим наздик омадаанд ва моро рақобатҳои ҷолибу диданӣ интизор аст. Брайтон қаҳрамони Англия Манчестер Ситиро дар майдони худ пешвоз мегирад. Реал қувваи худро бо Райо Великано месанҷад. Финалисти Лигаи Чемпионов ва Лигаи Конференсия дар Италия бо ҳам вомехӯранд. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд. Тамошои бозиҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. пеш аз ҳама таваҷҷӯҳамон ба бозии дастҳои Вальядолид ва Барселона мешавад. қисми бештари бозингарони Барса пеш аз ин рақобат ишора мекарданд ки новобаста ба қаҳрамонӣ дар Ла Лига мо кӯшиш мекунем то дар ҳамаи бозиҳои мавсим то охир дастболо шавем. ва аммо дар бозӣ бар муқобили дастаи Вальядолид аланга дар чашмони футболбозони Барса дида намешуд. онҳо гӯё танҳо барои расмият ба майдон омаданду халос. ҳама охири рақобатро интизор буд то ҳарчи зудтар бозӣ ба анҷом расад. ҳеҷ кас парвои мағлубиятро надошт. аз як тараф метавон гуфт ки шояд чемпионҳои Испания ҳақ доранд ки чунин муносибати сард бо бозиҳои охир дошта бошанд, аммо мухлисонро ҳам бояд писанд кард. онҳо ғалабаам набошад, ҳадди ақал як бозии маънодорро интизор буданд. ягона голи Левандовски дар охири дидор ками таскини дили мухлисон гардид, аммо се голи сардода пеш аз он ба дилашон ғаму ғусса овард. ғалаба ба Вальядолид ки барои боқӣ мубориза мебарад хеле лозим буд. Роналдо бо бачаҳои худ фахр мекунад, хавиам, чунки бачаҳои ӯ вазифаи асосиро барои мавсим ҳал карданд. дар Арабистони Саудӣ бозиҳои муҳимтарин барои Роналдо ва дастаи ӯ Ал-Наср баргузор шуданд. шаби гузашта рақобати муҳимтарин бар зидди дастаи Ал-Шабоб буд. футболбозони ин тим тавонистанд дар аввал 2 гол зананд ва дастаи Роналдо ақиб монд. баъд аз ин камбек лозим шуд. Роналдо ва ҳамдастагонаш аз уҳдаи кор баромаданд. аҷоибии кор дар он аст ки голи ғалабаоварро маҳз Роналдо ба сама расонд. пас аз гол Криштиано сажда кард ва сар ба замин монд. дар Арабистон пас аз ин амали Роналдо ӯро боз бештар эҳтиром мекунанд. ин бозии топҳо буд. Роналдо ба дарозаи ягон дастаи зинаи даҳум бо дарозабони мӯйлаб дошта гол назад. Ал-Наср Ал-Шабоби зинаи сеюмро шикаст дод. акнун Ал-Наср танҳо 3 хол камтар аз дастаи зинаи якум Ал-Иттиҳод дорад. мавқеи якуми ҷадвал имконияти бозӣ кардан дар Лигаи Чемпионҳои Осиёро медиҳад. қаҳрамон шудан барои дастаи Роналдо хеле мушкил мешавад. то анҷоми мавсим дар чемпионати Арабистони Саудӣ танҳо як давр мондааст. кам кардани 3 хол пеш аз даври охирин кори Ал-Насрро хеле мушкил мекунад. корти сурхи Винисиусро бекор карданд. гап сари ҳамон корти сурхе меравад ки дар бозӣ бо Валенсия ба футболбози бразилӣ нишон дода шуд. акнун Винисиус ҳақ дорад то дар бозӣ бар зидди Райо Великано ба майдони рақобат ворид шавад. корти сурхи майдаки чоркунҷа гапу сару садои зиёд овард. доваре ки дар вар кор кард аз вазифаи худ ронда шуд. ӯ ҳолатеро ки Уго Дуро, бозингари дастаи Валенсия, аз гардани Винисиус қапида буд, мушоҳида накардааст. корти сурх бошад, барои он нишон дода шуд ки Вини барои рақиб зарба зад. рақибе ки аз гардани ту гирифта мекашад, ба ӯ чӣ бояд кард? барои нажодпарастӣ ва гапҳои қабеҳи мухлисони Валенсия ҳам тарафи Винисиусро гирифтанд. ягона шахсе ки тарафи ташкилоти Ла Лигаро гирифт, ин Хавиер Тебас, президенти он мебошад. дар натиҷаи ин барои худи ӯ як ҳолати ногувор ба миён омад. аз президенти Бразилия сар карда то дигарон ба Хавиер Тебас пайғомҳои гарму ҷӯшон фиристонданд. раиси шаҳри Рио де Жанейро бошад рӯи рост Тебасро ба тарафи 3 ҳарфи пур аз ҳақорат фиристонд. дар Рио барои дастгирии Вини Баркро дар ҳайкали Исои Масеҳ хомӯш карданд. дар томи рафти мавсим Вини бар зидди ин ҳолатҳо мубориза мебарад ва дар натиҷа мебинем ки ин гапу садои баландтаринро ба миён овард. акнун ин танҳо кори Ла Лига аст. дар бораи он ҳамаи ҷони футбол ва на танҳо футбол мегӯяд.
Эндрю Робертсон метавонад ба дастаи Реал Мадрид гузарад. Имконияти ин трансфер вуҷуд дорад, ҳарчанд эҳтимоли гузариш аз тарафи инсайдерон кам гуфта мешавад. Ба ҳар сурат гапу садо дар ин бора дар бузор аст. Луғзи шотландӣ дар канори чапи майдон ба худ ҳамто надорад. Дар ҳамин мавқеи майдон айни замон барои Реал Мадрид мушкилиҳо дида мешавад. Ферлан Менди, ки ба хотири пур кардани ҳамин мавқеъ ба дастаи Реал омад, натавонист нафари асосӣ шавад. Гоҳи осебҳо, гоҳи бозии заифаш рӯбарияти Реалро маҷбур карданд то ба ҷустуҷӯи бозингарони нав пардозанд. Эндрю Робертсон беҳтарин бозингари ин мавқеъ гуфта мешавад, ки метавонад давоми солҳои тӯлонӣ канори чапро нигоҳ дорад. Маълум аст, ки Ливерпул бо ду по ва ду даст ин футболбозро иҷозаи рафтан нахоҳад дод. Чӣ гуна метавон бозингареро дар авҷи бозиаш ҷавоб дод, ки дар таърихи чемпионати Англия байни дифоъгарон беҳтарин нафар дар додани пасҳои голбахшо бошад. ӯ ҳам дар хатти ҳуҷум ва ҳам дар дифоъ кори худро дар сатҳи олӣ анҷом медиҳад. Аз ин лиҳоз барои ҷалб кардани Робертсон ба Реал Мадрид лозим мешавад, ки арақи ҷабин резад. Маҷалаи Гол исми номзадони асосии туби тиллоро нашр кард. Шумо дуруст фикр кардед. Месси дар зинаи аввал қарор дорад. ӯ қаблан ҳам дар ҳамин зина қарор дошт. умуман 4 нафари аввал аз пеш ки фаворити асосӣ буданд ҳамон тавр монданд. Месси якум буд, якум монд. Эрли Холланд дуввум буд ва ӯ ҳам мавқеи худро аз даст надод. Килиан Мбаппе сеюм буд ва ӯ ҳам тавонист мавқеи худро дар ҳамин зина сахт қабад. Чорум амлагари дастаи Реал Мадрид Винисиус Жуниор буд, ки бозингари номбурдаам дар зинаш бетағйир қарор дорад. Аммо Кевин Де Брюйне, ки айни замон дар зинаи панҷуми фаворитони асосӣ қарор дорад, тавонист ду мавқеъ боло рафта зинаи ҳафтумро ба дигарон монад. Нафари шашум Виктор Осимхен, ҳамлагари Наполи аст, ки қаблан ҳам дар ҳамин зина буд. Бензима бошад ду мавқеъ поён рафт ва акнун дар зинаи ҳафтум аст. Хвича ва Роберт Левандовски дар рейтинги пештарам ҳаштум ва нуҳум буданду инҷо ҳам бетағйир монданд. Хулиан Алварес даҳгонаи асосиро ҷамъбаст мекунад. ӯ ду зина боло рафтааст. Дар даҳгонаи дуввум киё ҳастанд? Илкай Гундаган, Бернардо Силва, Лаутаро Мартинес, Маркус Решфорд, Ҷуд Беллингем, Бруно Фернандеш, Букайо Сака, Каземиро, Ҷек Грилиш ва Родриго. се нафар аз байни инҳо Бернардо Силва, Ҷуд Беллингем ва Ҷек Грилиш қаблан дар 20гона набуданд ва бо бозии хубашон дар вақтҳои охир тавонистанд қатори 20 бозингари беҳтарини дунё ҷой ёбанд. Имкониятҳои Холланд метавонад зиёд шавад агар Манчестер Сити дар Лигаи Чемпионот дастболо гардад. Аммо аксарият Мессиро фаворит медонанд. Сабаби асосии ғалаба дар ҷоми ҷаҳон мебошад. Шояд шармандагии ПСЖ дар Лигаи Чемпионон нодида гирифта шавад. Шумо киро арзанда медонед дӯстон ва барои чӣ? Дар комментария андешҳои худро нависед. Ин барои мо хеле муҳим аст. ба ҳамин тамом бовар дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.